Алейкум ассалам, каса созен хубен. Як видео срочно барои шумо бояд кардан дар кор буд. Оз ютубо дар Россия вообще сиз кор каиста. Як не да сима бошад ози айфона, иш да бошад андроид. Як та рои алш оз шумо да нишон метам чанд функцияш қати. Пеша видео як та лайк мемонем, да канал обнаш да мемонем. Ана ютуб канал нигак не дар айфон сиз кор каиста. Нигак не сразу аблош кор наброварда секи тамошо кунем. Як не сиз кор каиста. Ҳозир ман шумода касоне ки андроид дорад барои андроиддаги ҳозир як функсия нишон метам барои ютубуш бо состара кор кунад барои ютуба поли видеоша бина нигак не настройка медроем да дасти ма бошад ҳозир поко настройка медроем ва дар поёнтарак мешавад дар ҳама телефонҳо приложение гуфтаги якта чи аста приложения медроем ва дар ҷа бошад се приложение ва инҷош да бошад YouTube наистаги приложение YouTube аму ва дар YouTube меёбем дар ҷа YouTube ва удалит кеш кардан дар кор памят дар ҷа наистаги памят ва удалит кеш кардан дар кор толка удалит кеш висёша накунен дар кор неста удалит кеш мекунен баъди ки кеша тоза кардем нига кунем меброем ва дар ҷа бошад разрешение приложение астай инҷа да бояд бошад нига кунем микрофон уведомление камера контакти имени ҳамҷаш дар кор местоположение бояд местоположение запретит мондан дар кор разрешение не спрашивает каждый раз не запретита ҷиқидан дар кор ки местоположение ай Россия набошад главни ҳамаи запретита ҷиқидан дар кор ва удалит кеш кардан дар кор тамом шумо бошад местоположение запретит карден ва удалит кеш ютуб карден ва ҳатман шумо дар телефони шумо чӣ рух дод дар комментарий нависем мо фикрҳои шуморо мехонем бо агар ягон чизи дигар навигаришед ҳатман шумо дар якта дигар видео карда мегзарем чи билет гирифтен телефон гирифтесен ака билет гирифтесен дар магазини мо ғайр телефонам билетам савдо мекунем билетҳо ҳамаш самтҳо ҳастай тоҷикистон узбекистон туркия любой давлат агар буи билета авиакасса реал авиа метонем ки харидорӣ кунед так хиторака кадом куҷо мепарен куҷо мерем душанбе кадом аэропорт инҷа жуковский душанбе чӣ хел нархи наво ака нархнавош хеле дигар ҷо сабуктара ака қиматае не ки хел мешава ва дигар ҷо бо сабуктар даида вақто ахи нархҳои билето қимат шидастан ба хотире ки уҷо эҳтимол медонем ки қурб дар вазъиятҳо қурби доллар пасту баланд шаста ба ҳамин хотир ҳам қимат мешава ҳам арзон мешава лучи телеграм канал гизарен ёк дар рақамҳое ки болои канал мебинем барои авиакассаи занг занен ай нархи наво бохабар бошен дар телеграм боша ҳар рӯза нархи наво партофта мешавад истишто ака саломат бошен роҳи сафед соқ саломат баравен биёен